салому дуруд ба мухлисони Барселонаи бузург. Шаби гузашта Барселонаи мо дар меҳмонӣ дастаи Динамо Киевро шикаст дод ва боз се имтиёзи дигар дар Лигаи Чемпионҳо ба даст овард. Баъди 4 бозӣ ҳоло мо ҷои дуюмро дар гурӯҳ ишғол менамоем ва пурра имкони аз гурӯҳ баромаданро дорем. Боз ҳам рақами 10 мо моҳичаи тиллои Ансу Фати ғолибияти Барселонаро ҳал намуд. Ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Даври 4-уми Лигаи Чемпионҳо идома дорад ва рақобатҳои рӯзи дуюмро бо якчанд тоб рақобатҳо хурсанд хоҳанд кард. Аз ҷумла Атлетико ба меҳмонии Ливерпул меравад. Лейпциг бошад пас аз шикаст дар Франсия кӯшиш мекунад дар майдони худ аз ПСЖ қасди худро ситонад. Барои бозам ҷолибтар кардани ин бозиҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. Он ҷо ба ҳамаи рақобатҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар оид регистратсия кунед ва истифодаи промокоди барсатиҷиро фаромӯш насозед, зеро бо он шуморо то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. Сержи Бархуан ҳайати асосиро чунин интихоб кард. Дарвозабон Тер Штеген, муҳофизатгарон Жорди Алба, Климан Лангле, Эрик Гарсия ва Мингеса, ним муҳофизатгарон Нико Бускетс ва Френки де Йонг, ҳамлагарон Ансу Фати, Мемфис Депай ва Гави. Дар дақиқаҳои аввали бозӣ Барселона ҳуҷумҳои пайдарпай иҷро мекард ва Ансу Фати ҳолати хуби исои бозиро кушодан дошт, вале муҳофизатгари Динамо тӯбро аз пеши пои ӯ дур кард ва зарбаи иловагии Депай низ ба нишон нарасид. Чандин мавридҳои голзаниро Динамо Киев низ истифода бурда натавонист ва дар дақиқаи 24 агар дарвозабони Барселона Тер Штеген намебуд, бо аввалин зарбаи мустақим Динамо Киев исои бозиро мекушод, вале хушбахтона Тер Штеген Барселонаро наҷот дод. Дар дақиқаи 42-ми бозӣ баъди партофти ҳавоии Мингеса Нико бо сар зарба зад, вале тӯб ба пои Депай бархӯрд ва Ансу Фати натавонист ки зарбаи иловагӣ занад ва бо ҳамин қисми аввали бозӣ 0-0 анҷом ёфт. ҳамлаҳои хатарнок аз ҷониби ҳардуи даста хеле зиёд буданд ва қисми аввали бозӣ баробар ҷараён мегирифт. Тамоми бозии Барселонаро ним муҳофизатгарон бар дӯши худ гирифтанд, вале бозам суоле ки дар ҳар бозӣ пайдо мегардад беҷавоб мемонад. Муҳофизатгарони канории мо Жорди Алба ва Мингеса партофтои ҳавоиро ба кӣ равон мекарда бошанд? Ку ҳамон ҳамлагаре ки дар Барселона ақаллан аз 10 партоф як гол бо сар мезанад. Динамо дастае нест ки ба сатҳи Барселона баробар бошад ва мо дар чунин бозиҳо агар фурсатҳои голзании худро истифода карда натавонем, дар то бозиҳо дилхо даста бо мо мисли аутсайдерон бозӣ мекунанд. Дар қисми аввали бозии Лангле аз ҳама боҳои баланд гирифт ва Эрик Гарсияро низ бояд ҳатман қайд намоем ки 58 пас анҷом дода ҳамаи онҳо дақиқ ба суроға расиданд ва ӯ бореам тӯбро гум накард. қисми дуюми бозӣ низ бо ҳамлаҳои дуҷониба ва безадани гол ҷараён мегирифт. Довари марказӣ ба дарвозаи Динамо Киев зарбаи ҷаримавии 11 метра ба қайд гирифт, вале баъди назар кардан ба вар қарори худашро бекор кард. Дар дақиқаи 70-думи бозӣ баъди партофти Мингеса аз канори рост Ансу Фати тавонист ки бо зарбаи дақиқи худ ҳисоби бозиро 1-0 ба фоидаи Барселона намояд. Дар дақиқаи 81-уми бозӣ бозингарони Динамо қариб буд ки ҳисоби бозиро баробар намоянд, вале дарвозабон Тер Штеген ҳолати 100%-и голзаниро бозам тавонист ки рафт созад ва Барселонаро наҷот диҳад. Бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи католониҳо ба анҷом расид. қаҳрамони асосии ин бозӣ Тер Штеген аст ки агар сефҳои ӯ Барселонаро наҷот намедоданд, ҳатман дар ин бозӣ бо ҳисоби калон шикаст мехӯрдем. ҳамлагари марказӣ мисли обу ҳаво ба мо зарур аст, зеро мо агар мисли ин бозӣ ва мисли бозӣ бо Бенфика аз фурсатҳои худ истифода карда натавонем, Бенфикаро мағлуб карданамон дар бозии навбатӣ амри маҳол аст. Пешравии аллакай дар бозии Барселона дида мешавад ва аз ҳисоби ҳамлагарони канории суръаташон баланд ба мисли Дембеле ва Ансу Фати мо дар дилхо бозӣ хатти дифои рақибро рахна карда метавонем. Усман Дембелеро дар ин бозӣ алоҳида ба қайд мегирем, зеро бо чашмони худ дидем ки ҳангоми суръаташро баланд карданаш чунин ба назар мерасед ки бозингарони Динамо гӯё аз пушти ӯ намедаванд, балки роҳ мегарданд. суханҳои Месси дар бораи ӯ беҳуда набудааст ки бо баргаштани Усман Барселона боз ба ғолибиятҳо мушарраф мегардад ва бозии Барсаро ба танҳоӣ метавонад дигар кунад. Фати имрӯз бори дигар исбот кард ки ҳатто дар як мавриди зарбазанӣ ӯ метавонад гол занад, вале танҳо ба ӯ такя кардан оқибати хуб надорад, чунки дар майдони 11 бозингар метавонад гол занад, фақат Ансу Фати не. Агар шумо аҳамият дода бошед, ҳамагӣ як паси заминии Мингеса тавонист бо гол анҷом ёбад. 70 дақиқа ӯ бо Алба партофтои ҳавоӣ анҷом медоданд, вале бенатиҷа, аммо як паси заминӣ ҳисоби бозиро кушод. Барселона аз нигоҳи сиёсӣ ҳоло ду вариант дорад. Якум, Барса метавонад тамоми кӯшиши худро ба харҷ дода Бенфикаро мағлуб
клуб созад ва бо ишғол кардани ҷои дуюм аз групп ба якашфинал барояд, аммо шанси ба якчорфинал баромадан қариб ки надорад ва баъди афтоданаш аз ин марҳила томи фикру зикрашро ба Ла Лига равон кунад ва мавсими оянда дар Лигаи Чемпионҳо қаҳрамон шаванд. Дуюм вариант ин аст ки онҳо агар аз гурӯҳ набароянд ва дар Лигаи Аврупо баромад кунанд, метавонанд қаҳрамони ин мусобиқот гарданд. Инам зери суол аст ва ба таври автоматӣ дар Лигаи Чемпионҳои соли оянда иштирок намоянд, вале бозиҳои Лигаи Аврупо ба бозиҳои Ла Лига халал мерасонанд. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Кадоме аз ин вариантҳо барои Барса хубтар аст? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим мебошад. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.